Иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо, ки босифатанд, метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. Маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати сесола дорад. Шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. Дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға: шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. Ҳамдиёрони арҷманд, салом. Барномаи навбатии милитсия ҳомии ҷомеа шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятӣ ва кирдорҳои барои ҷомеа хавфнок, ки дар давоми ҳафта аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд гирифта шудааст, тавассути муассисаи давлатии телевизиони Сафина шинос менамояд. Имкон доред таи чанд лаҳза оид ба ҷинояткорӣ, мардумфиребии сеҳргарону ҷодугарон барои худ маълумот пайдо кунед. Ҳадафи барнома пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аст. Дар студия бо шумо Эҳсон Абдуллозода. Дидаву дониста дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва беэҳтиромӣ нисбат ба ҷамъият дар пайи ҷавобгарии ҷиноятӣ дошта, нафарони мағруру худписанд, ки ба содир кардани чунин шакли ҷиноят даст мезананд, албатта ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Як гурӯҳ ҷавонон, ки ҳама сокинони шаҳри Кӯлоб мебошанд, аз ҳиссиёти авбошӣ дар маҳаллаи Шамсиддин Шоҳини шаҳри мазкур ҳамдигарро дашному ҳақоротҳои қабеҳ намуда мавриди латтукӯб қарор додаанд. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлоб тавонистанд дар муддати кӯтоҳ авбошонро боздошт ва тартиботи ҷамъиятиро таъмин намоянд. Аз рӯи ин ҳодиса тибқи талаботи моддаи 237 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб чанд ҳолати машғул гардидан ба сеҳру ҷодугариро дар ҳудуди ноҳияи мазкур ошкор намуданд. Ҳалли муаммову мушкилоти мардум бо истифода аз ашёҳои карахт ва хондани ҳар гуна дуоҳои номаълум шеваи хизматрасонии нафарони боздошт гардидааст, ки асосан шаҳрвандони ақидаҳои хурофот дошта ба наздашон меоянд. Гузориш дар ин хусус таҳия гардидааст. Хурофот асосан аз нодонӣ ва ҷоҳилии одамоне ба вуҷуд меояд, ки онҳо ба сухани ҳар гуна мардумфиреб ба монанди сеҳргару ҷодугар, фолбин, мушкилкушову бахшӣ, гӯё онҳо илми ғайбро медонанд, бовар мекунанд. Чунин боварии шаҳрвандони зудбовар боиси он мегардад, ки майдони кирдорҳои мардумфиребонаи сеҳргарон васеъ гардида хурофотпарастӣ авҷ намояд. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб се нафар машғулшавандагон ба кирдорҳои мардумфиребонаро ошкор намуданд, ки ҳар кадоме бо ҳиллаву найрангҳои хос, бо доиразаниву сурудхонӣ, обчошию дуохонӣ нафарони бемору ниёзмандро қабул намуда, онҳоро ба доми макру ҳиллаҳои худ андохта, кирдорҳои мушкилкушоӣ ва ҷодубарориро василаи пешбурди рӯзгори худ қарор додаанд. Инҳо сокинони ноҳияи Варзоб Кабирова Гулчеҳра Ҳомидовна, соли таваллудаш 1981, сокини ҷамоати деҳоти Лучоб, деҳаи Косатароши Боло, Маҳмадалиева Зулфира Мирзоалиевна, соли таваллудаш 1981, сокини ҷамоати деҳоти Чорбоғ, деҳаи Дараи Боло ва Гулбегимов Ҳақдод, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Варзобқалъа, деҳаи Ҳушёрӣ мебошанд, ки ҳар кадоме бо макру найранг ба боварии шахсони содаву гумроҳ даромада дар байни шахсони зудбовар ном баровардаанд. Кабирова Гулчеҳра, ки ҳамагӣ то синфи 8 таҳсил намуда, на маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҷамъиятӣ дорад ва умуман дар бораи намудҳои беморӣ тасаввурот надорад, ба воситаи доиразанӣ ба беморони гуногун ваъдаи шифо дода, ба ин восита рӯзгор пеш мебурд. Ман то синфи 8 хондам, маълумоти динӣ, ҷамъиятӣ, тиббӣ надорам ва ба воситаи беморӣ ман ин касбро гирифтам. Ба ҳисоби касби худам дар бораи дарди сар ва поя тарс мехонам. Бо сураи Ихлос ва ҳамин доира, ки аз Худо муноҷиат мекунам, мехонам. Ёд овардам Худоро, ҷон Али пироро, шаҳиду бузургоро, ҳазрати Мавлоро, шифо баҳри касби банда аз ато Худо. Ҳамин корҳое ки ман мекунам дурӯғ аст ва шайтонгарӣ аст, пушаймонам, дигар намекунам. Барои шахси солимақл воқеан ҳам хандаовар аст, зеро дар замони пешрафти илму техника ва соҳаи тиб чӣ гуна метавон ба воситаи доира ва суруд ба чунин навъи бемориҳо шифо бахшид. Маҳмадалӣ ва Зулфира низ ба воситаи дуохонӣ ва хунгирӣ худро ба истилоҳ бахшӣ муаррифӣ намуда, ба фолбинию мушкилкушоӣ ва баровардани сеҳру ҷоду машғул гардидааст. Гулбегимов ҳақдод ба муроҷиаткунандагон ваъдаи гарм ё сард намудани муносибатҳои оилавиро дода, бо навиштани тумору таштоб ҳамзамон ба фарзанддор шудани занони бефарзанд гӯё кӯмак мекардааст. Дар асл номбурда саводи кофии динӣ надошта, бо истифода аз номи дин кирдорҳои дурӯғини худро барои манфиат ба даст овардан анҷом додааст. Ман агар ина хондам метавонистам, ман мегуфтам ки ҳамин ҳамин хел мешавад, лекин ҳамин бисмиллоҳи раҳмони мешавад. Ман ҳаминҷош менависаму ҳаминҷош аз рӯи китоб менависам ки ҳамин мағлиби ҳамин ё ки ман талаб намекунам ҳеҷ ки. Яъне ки шумо хондан наметавонед? Не, ҳаминро метавонам ки ҳамин одам шифо ёбад. Ҳафтаи сипаришуда дар тӯлори қасри фарҳанги ноҳияи Варзоб бо иштироки фаъолони ҷомеа, имомхатибон ва аҳли ҷамоатчигӣ мурофиаи маъмурии Кабирова Гулчеҳра, Маҳмадалӣ ва Зулфира ва Гулбегимов ҳақдод баргузор гардид. Дар мурофиа кирдорҳои мардумфиребонаи номбурдагон мавриди муҳокима қарор дода шуда, намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб ва имомхатибон машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва оқибатҳои ҷавобгарии онро аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ва динӣ маҳкум намуданд. Боздоштгардидагон бо дарки хатоӣ дар назди ҳозирин ваъда намуданд, ки минбаъд ба чунин қонуншиканӣ даст намезананд. Ай корҳои кардагӣ пушаймонам, дигаи корҳоро такрор намекунам. Ҳам корҳое ки ман кардам дурӯғай, ҳам корҳо дигаи чика боварӣ накунам. Дурӯғай ҳам корҳо. Ҳамзамон нисбати 5 нафар падару модар, ки дар таълиму тарбияи фарзандон хунукназарӣ ва бемасъулиятӣ зоҳир намуданд ва фарзандони онҳо бесабаб ба дарс ҳозир нагардиданд ва нисбаташон тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда буд, дар байни ҷомеа мурофиаи судии онҳо баргузор гардида, бо қарори суд ҷаримабандӣ карда шуданд. Дар ин қисмати барнома боз оиди мардумфиребии як нафар ба ном Мулло барои шумо маълумот медиҳем. Кормандони вазорати корҳои дохилӣ як нафар сокини 55-солаи шаҳри Ҳисорро барои додани тумору таштоб ва машғул шудан ба сеҳру ҷоду боздошт намуданд. Аз рӯи нишондоди боздоштшуда, ӯ маълумоти динӣ надошта, дар назди гузаштагони худ ҳамагӣ чанд сураи Қуръони Каримро ҳифз намуда, онро ҳамчун манбаи пешбурди рӯзгор қарор додааст. Идомаи мавзӯъро дар гузориши навбатӣ бибинед. Вобаста ба кирдорҳои мардумфиребона ва дурӯғини чандин нафар фолбину ҷодугар, ки бо истифода аз муқаддасоти дин ва боварию эътиқоди шаҳрвандон кирдорҳои авомфиребонаи худро амалӣ менамуданд, борҳо тавассути шабакаҳои телевизионӣ намоиш пешниҳоди шаҳрвандон гардонида бошем ҳам, ҳанӯз бархе шаҳрвандон барои кушоиши кор ва дармони дард ба назди чунин ашхос мераванд. Чунин як далел аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъадори вазорати корҳои дохилӣ ошкор гардид. Дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони раёсати мазкур тавонистанд фаъолияти ғайриқонунии шаҳрванд Абдуллоев Анис, соли таваллудаш 1969, истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисорро ошкор намоянд. Номбурда бо ҳар гуна макру найрангҳои ба худаш хос ва дур аз мазҳабу шариат дар деҳаи Ҳисор ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул гардида, бо истифода аз ҳар гуна ашёи карах ба муштариёнаш ваъдаи беасос медиҳад, ки гӯё сеҳру ҷодуи ӯ ба муносибатҳои оиладорӣ, меҳру муҳаббати хонаводагӣ, кушоиши кор ва дармони дард кӯмак мекарда бошад. Ҳангоми аз назаргузаронии ҳуҷраи корӣ номбурда аз он ҷо испанд, чойи қоқ, намак ва як миқдор тумору таштоб дарёфт карда гирифта шуд. Аз рӯи нишондоди боздоштшуда ӯ тавассути маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва дигар ашёҳои карахт амалҳои сеҳру ҷодуро анҷом медодааст. Хоб, ман таълимоти динӣ надорам. Ман мисол ки соли мисол 86 87 ана сивяза ана электромонтёр алоқаро хондагӣ ҳастам. Мо аз хизмат омадем, дар кор бо дур омадем, сивяза алоқада кор мекардем. Хоб, ана чӣ хеле ки ҳозир дар инҷо мо дистодем, чизое ки мана ин нусхое ки ҳаст, мо ин саводи ин ки гӯем ки пурре ки хондан ира мо хонда наметавонем. Ҳамон кадом инсоне ки муроҷиат карда омада, мо ҳаминро копия карда ва дигар мо одамое ки касе ки гуфтанд, мо ҳамаё мо метиҳем ҳамина. Ки копия кардаги якум навишаҷот аз куҷо пайдо шудаги? Аз бобомон мондаги аз мана. Албатта мо ҳамин корҳои кардагӣ пушаймон ҳастем. Дигар одамҳо мо гам мезанем ки ҳамин корҳое ки ғайримисол ки шариа ҳастанд, ҳамин хел корҳоро накунанд. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Абдуллоев Анис тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷаримабандӣ карда шуд. Дар ноҳияи Рӯдакӣ низ ду далели машғул шудан ба сеҳру ҷоду, мушкилкушоӣ ва фолбинӣ аз ҷониби кормандони милитсия ошкор карда шуд. Вобаста ба мардумфиребии боздоштгардидагон гузориши навбатӣ таҳия шудааст. Санҷишҳои мақсадноки кормандони милитсия ошкор намуд, ки бархе шаҳрвандон то ҳадде соддаву гумроҳ гардиданд, ки ҳатто аз ахлоду поруб умеди шифо талаб намуда, сеҳргарону ҷодугарон барои бартараф кардани мушкилоти онҳо аз поруби ҳайвонот истифода менамоянд. Дар шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ кирдорҳои мардумфиребонаи шаҳрванд Бобева Меҳринисо Маҳмадвалиевна, сол таваллудаш 1979, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Чоргултепа, деҳаи Пахтакор ошкор карда шуд. Номбурда ба сеҳру ҷоду, кушоиши кор ва ҷодубарорӣ машғул гардида, бо истифода аз ҳар гуна ашё ба монанди испанд, чойи қоқ, намак ва об ин кирдорҳои худро анҷом медодааст. Аҷибаш он аст, ки Бобиева Меҳринисо муштариёнашро бовар мекунанд, ки онҳо ҷоду шудаанд ва бо пешниҳоди ахлоти саг ва испанд ваъдаи ҷодубарорӣ дода, барои ин намуд хизматрасонӣ маблағи муайян талаб намуда ба даст овардааст. Барои сеҳру ҷоду баровардани ахлати саг, испанд, яъне об, ҳамин чизо ман истифода мебарам. Чӣ гуна ахлоти сагро шумо истифода мебаред? Ҳамира болои испанда ахлати сага монда дут медодам. Дар пеши ман омадаги ҳамун инсоно маблағе ки чанд суме ки до, ҳамуро ман истифода мебарам. Пеши ман омадаги одамода саг, яъне испанд кати дут доданда тавсия медодам. Барои чӣ кӯмак мекунад? И барои ҷоду кадаги одамора ҳуй мекунад. Ҳамзамон кирдорҳои мардумфиребонаи шаҳрванд Крилова Гулнор Олимҷоновна, сол таваллудаш 1969, сокини деҳаи Шарафи ноҳияи Рӯдакӣ аз ҷониби кормандони милитсия ошкор карда шуд. Номбурда бо истифода аз карта пешгӯӣ намуда, барои кушоиши кор, дармони дард, бахткушоӣ, дилгармӣ ва гӯё тағйир додани шароити зиндагии мардум тумору таштоб медодааст. Я хочу, чтобы люди, которые ходят, чтобы они не ходили, не верили. Это все равно неправда. Не делали эти вещи. Не зря не платили деньги. Лучше пусть на себя израсходуют, на свои нужды, чем ходят, кому-то платят. Шаҳрвандон бояд хуб дарк намоянд, ки чунин ашхос агар тағйироте ба зиндагии одамон ворид карда метавонистанд, аввал зиндагии худро беҳтару хубтар менамуданд. Чунин ашхос танҳо мехоҳанд бо роҳи фиреб боварии шаҳрвандонро ба даст оварда, аз ин ҳисоб рӯзгор пеш баранд. Вобаста ба ҳолатҳои ҷой дошта нисбати номбурдагон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешида шуд. Ман ҳамин чизое ки испанд, гиҳи саг, ҳамун чой, намак, масалан ина об, ҳамун чизо одамо ба фиребгарӣ, ба ҳамун ҳар хел чизода шумо бовар накунед, истифода наберед ҳамун чизора. Ино ҳамаш фиреб аст. Кормандони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як ҳолати машғул шудани гурӯҳи ҷавононро ба бозии мардумфиребонаи кӯчагӣ, ба истилоҳ алик-малик, ошкор намуданд. Нафарони боздоштгардида дар ҷойҳои серодам, хусусан дар назди бозорҳои пойтахт ҷамъ шуда, ба чунин бозии ғайриқонунӣ машғул гардида, барои фиреб маблағҳои шаҳрвандонро аз они худ мекарданд. Шарҳи ин ҳуқуқвайронкунӣ дар гузориши ҳамкоронамон. Дар натиҷаи рейду амалиётҳои санҷишӣ аз ҷониби кормандони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 5 нафар барои ташкили бозии бурднок, ки дар асл бозии онҳо мардумфиребие беш нест, дастгир карда шуданд. Қобили зикр аст, ки қаблан чунин афрод ба бозӣ ба истилоҳ алик-малик машғул буданд, аммо акнун шакли мардумфиребиро тағйир дода, бо ташкили ҳар гуна лотарея ва бозиҳои бурднок таваҷҷӯҳи шаҳрвандонро ба худ ҷалб намуда, бо ин роҳ маблағҳои онҳоро аз они худ мекунанд. Зимни санҷиш муайян карда шуд, ки шаҳрвандон Маъруфзода Далер, соли таваллудаш 1999, Шаққулов Шаҳзод, соли таваллудаш 1984, Акбаров Мансур, соли таваллудаш 1984, Бахолов Нурмуҳаммад, соли таваллудаш 1999 дар бозори Ганҷина, ки макони гашту гузори зиёди шаҳрвандон аст, бозии бурднок ташкил намуда, ба фиреби шаҳрвандон машғуланд. Ин 5 нафар бо маслиҳати пешакӣ ва ташкили гурӯҳи мардумфиребӣ дар роҳи пиёдагузар гӯшмонакҳои пастсифатро бо нархи гарон ва бо ваъдаи аз 10 то 100 сомонӣ бурд намудан ба фурӯш гузошта, бо ин роҳ маблағҳои шаҳрвандонро аз они худ мекарданд. Вале чунони худи дастгиршудагон тасдиқ намуданд, дар асл ягон шаҳрванд маблағи калон бурд намекунад, зеро дар дохили ягон то аз инҳо бурд намудани чунин маблағ мавҷуд нест. Ман бо ҳамроҳи Сафар, Ҷаббор, Ашур ҳамин наошикора 10 сумӣ, 20 сумӣ мефурӯшем, нависем ки 100 сум приз дорад. Надорад дар ҳақиқатан 100 сума приз. 10 сомон мефурӯшем, ака 5 сомон приз мегӯям. 100 сум, 100 сум мегӯям, ягон 800 сум, 100 сум надорад. Мутаассифона шаҳрвандон низ дидаву дониста худро ба доми чунин афроди мардумфиребу қаллоб гирифтор намуда, маблағҳои гуногуни худро аз даст медиҳанд. Аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки бо мушоҳидаи чунин нафарони мардумфиреб ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ин 5 нафар мардумфиреб протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, аз ҷониби суд нисбати ҳар кадоме аз 5 то 10 шабонарӯзии ҳабси маъмурӣ татбиқ карда шуд. Идомаи барномаи милитсия ҳомии ҷомеа. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод як ҳолати вайрон намудани талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба қайд гирифтанд. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. Ҳарчанд қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гузарондани баъзе аз маросимҳои хароҷотнокро манъ карда бошад ҳам, мутаассифона боз ёфт мешаванд шаҳрвандоне, ки меъёрҳои қонунгузориро риоя накарда ба исрофкорӣ роҳ медиҳанд. Маросиму маъракаҳо бо хароҷоту масрафҳои зиёдатӣ, исрофкориҳои бемантиқро касоне баргузор менамоянд, ки хислати худнамоӣ доранд. Аз ҷумла маъракаи ҳоҷибинон бо дабдаба қайд намудани зодрӯз бо шумораи зиёди одамон дар тарабхона, исрофкориҳо дар аъзодорӣ ва дигар хилофкориҳои қонуни мазкур роҳбарияти ҳукумати ҷумҳуриро ба ташвиш овардааст, ки имрӯз барои бартараф намудани ин ҳолатҳо аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ чорабиниҳои пешгирикунанда доир карда мешавад. Чунин як ҳолат, яъне вайрон намудани талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Файзобод ба қайд гирифта шуд. Шаҳрванд Саидов Ашраф соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи деҳаи Заркамари ноҳияи Файзобод мебошад, ки номбурда бо ташкили маъракаи ҳоҷи ошӣ бо оростани дастархони пурнозу неъмат ва пухтани хӯрок дастархон ороста бо ташрифи меҳмонони зиёд талаботҳои қонунро сарфи назар намудааст. Маврид ба зикр аст, ки номбурда модарашро ба ҳаҷи умра равон кардааст ва айни ҳол дар ҳамон ҷо қарор дорад. Ба хотири оне ки мақомотҳои дахлдор огоҳӣ пайдо накунанд, пеш аз баргаштани модараш маъракаи ҳоҷи оширо барпо намудааст. Шурӯъ кардем ба хотире ки кампири модарамон дар ҳаҷ ки вақти омаданаш талфа нашавад, ба ҳамин хотир ҳам хеш таврора ном додем. Шумо медонистед, ки тибқи қонуни танзим ҳамин ҳоҷи ошӣ ё зиёрат манъ аст? Хабар доштед? Зиёрат манъ аст ва ба ҳамин хотир пешак кардем, ки рӯзи омаданаш талфа нашавад, наҳем хеш набинанд, ки мо ҳоли танзимро вайрон мекунем. Ҳамон чиптае ки модаратонро ба ҳаҷи умра равон кардед, аз кадом ҳисоб буд? Дар кам дар Россия мардикора маблағҳои мо равон кардем. Ин ҳолат аз чашми кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур пинҳон намонд. Вобаста ба ин қазия нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуд. Ёдовар мешавем, ки қонуншиканӣ Саидов Ашраф дар суди сайёр дар ҷамоати деҳоти Мискинободи ноҳияи Файзобод миёни мардум муҳокима карда шуда, зикр гардид, ки минбаъд ба чунин камбудиҳо роҳ дода нашавад. Маврид ба зикр аст, ки чунин қонуншиканӣ дар баробари исрофкорию худнамоӣ ҳамзамон боиси таблиғи дигарон ба ин амали носолим ва ғайриқонунӣ мегардад. Дар ин қисмати барнома боз аз фаъолияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод барои шумо маълумот медиҳем. Дар ҷамоати деҳоти Мискинободи ноҳияи мазкур суди сайёр доир гардид. Волидоне ки ӯҳдадориҳои худро дар таълиму тарбияи фарзанд иҷро накарданд ва нисбаташон тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон чораҷӯӣ карда шудааст, муносибати онҳо ба таълиму тарбияи фарзанд миёни мардум муҳокима карда шуд. Кормандони вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ пайваста дар донишгоҳу донишкадаҳо, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ вохӯриҳои судманд доир менамоянд. Дар рафти вохӯриҳо вобаста ба тарзи ҳаёти солим, донишомӯзию хониши намунавӣ, эҳтироми волидону устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дурӣ ҷустан аз рафиқону ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ суханронӣ намуда, ҷавононро ба омӯзиши илму маърифат ва рафтору гуфтори намунавӣ ҳидоят менамоянд. Зимни санҷиш аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод дар чанде аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия як қатор қонуншиканиҳо ва риоя накардани низомнома аз ҷониби хонандагони синфҳои болоӣ ошкор карда шуд. Аз ҷумла муайян гардид, ки хонандагони синфҳои болоӣ бо либосҳои ғайритавсиявӣ ва мӯйҳои дароз ба муассиса ҳозир гардиданд. Корҳои тарбиявӣ дар муассисаҳо аз ҷониби масъулин дуруст ба роҳ монда нашудааст. Зимни санҷиш ҳолатҳои дар раванди таълим иштирок надоштани хонандагон низ ба чашм расид. Вобаста ба ҳолатҳои ҷойдошта дар суди сайёр, ки дар ҷамоати деҳоти Мискинободи ноҳия доир гардид, бо волидайни онҳо ин ҳолатҳо муҳокима карда шуда, ҳамзамон корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда шуд. Фарзанди ман дар ҳамин дарсҳо иштирок накарда, тақрибан 12 рӯз 63 соат. Мо бо суди сайёр ҳамин рӯз дар ҷамоати Чашмасор шуда гузашт. Мо фаҳмидем, ки дар ҳақиқатан ҳамин хатогии мо падарон будааст, ки фарзандои мо дар даст иштирок накард. Хатогии фарзандро ислоҳ мекунем, дигар такрор намешавад. Фарзанди мо синфи 9 мехонад. Ба сабаби 10 рӯз дар дарс иштирок накарданаш, ҳамин қонунвайронкунӣ 53 соат дар дарс иштирок кардагӣ нестай. Мо ҳаминро бартараф мекунем, дигар такрор намешавад. Зикр гардид, ки ин чорабиниҳои санҷишӣ ба он хотир равона карда шудааст, ки пеши роҳи ҳама гуна ҳуқуқвайронкуниҳо гирифта шавад, зеро ҷавонон ояндаи давлату миллат буда, ободӣ, пойдорӣ, сулҳу суботи кишвар аз онҳо вобастагии амиқ дорад. Шаҳрнишинӣ аз ҳар як сокини шаҳр одобу ахлоқи намуна ва масъулияти баландро тақозо мекунад. Як нафар сокини ноҳияи Фирдавсӣ барои кирдорҳои бадахлоқона дар ҷойҳои ҷамъиятӣ боздошт ва нисбаташ чораҳои қонунӣ андешида шуд. Гузориш дар ин хусус. Дар аксар маврид амалҳои номатлуберо, ки аҳли ҷомеа мебинанд, вале аз таъсири бади доманадори он намеандешанд, ки то куҷо паёмади номатлуб дорад. Албатта, чунин беэътиноӣ ва бетарафии аксари шаҳрвандон ва беҷазо мондани нафароне, ки ҳар гуна рафтору кирдори ношоистаи худро идома медиҳанд, сабаб мегардад. Аммо ҳолате, ки бо мусоидати шаҳрвандони фаъол таҳти мушоҳидаҳои оперативии кормандони воҳиди махсуси Вазорати корҳои дохилӣ қарор дода шуд, аз масъулият ва робитаи бо эътимоди сокинон ба милитсия гувоҳӣ медиҳад. Шаҳрванд Султонов Умед Шукурович, соли таваллудаш 1979, сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, машруботи спиртиро нӯшида дар ҳолати ногувор берун аз меъёрҳои ахлоқ ва маданияти шаҳрнишинӣ дар кӯчаю хиёбон ва гулгаштҳои пойтахт шаҳри Душанбе нисбати атрофиён беэҳтиромӣ кардааст. Чун ишора шуд, муроҷиати шаҳрвандон ба воҳиди махсуси Вазорати корҳои дохилӣ доир ба чунин рафторҳои ғайриахлоқии Умед Султонов ба назорати оперативӣ гирифта шуда, воқеан ҳам бадахлоқии ӯ исботи худро ёфт. Барои ислоҳи шахсе, ки ба шароб майл дорад, нисбати атрофиён бадахлоқию зиштрафторӣ дорад, қонун метавонад таъсиргузор бошад. Сабаби ҳамин кор ҳисоби мастим буд. Пар нӯшидагӣ будам, ман маст будам. Ҳамин ҳисоб аз кори кардагӣ ман пушаймонам. Ҳамин кор дигар такрор намешавад. Нисбати Умед Султонов бо моддаи 460 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон майдаавбошӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда, ӯ 10 шабонарӯз ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. Бинандаҳои азиз, инҷо барномаи милитсия ҳомии ҷомеаро ба анҷом мерасонем. Аз шумо хоҳиш менамоем, ки дар ҳамкорӣ бо мо баҳри ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ ва пешгирии ҳама гуна кору амалҳои номатлуб саҳмгузор бошед. Боқӣ бароятон осудагӣ ва тансиҳативу хотирҷамъиро таманно мекунем. Иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо, ки босифатанд, метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. Маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. Шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. Дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға: шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, 46. Телефон барои маълумот: 92 730 77 70.